субҳаналлоҳ. Як чанд рӯз пеш як видеоро дидам, ментои Русия дар пеши Абдурозиқ зону зада сурат мегиранд, сар хам мекунанд. Як очират местан ки кати ӯ салом тено як чеҳраи ӯро бинанд. ин нигоҳ кунед чи як ба мартабае рафта расид ин Абдурозиқ. ҳамин Абдурозиқ чанд сол пеши ҳамон ҳасбик омада буд, ҳамин менто ҳатто нигоҳаш намекарданд, як инсон ҳисоб намекарданша. Валекин Абдурозиқ вақте ки рафт ба давлатои пешрафта, ба давлати араб рафт, контракт баст, бо давлати Ҳиндустон контракт баст ва забони англисиро омӯхт ва шумо медонед ки куҷо рафт ҳамкорӣ кард. Як ҷое рафт ки якумаш ӯро фиреб наметиҳанд, пулаша намегиранд. дуюмаш ки тоҷик гуфта вая сеюм чорум сорт намеганд. чорумаш ки як давлати пешрафта як оянда дорад. вақте ки унҷо рафт, алон акун мебинӣ ки Русия мебиёд, ментои Русия пешаш ба зону мезананд, шарикоша шампушоӣ мекунанд, сархам мекунанд пешаш ба. ина мегӯянд ки иззат худованд дод ба ӯ. қандата зан Абдурозиқ, қандата зан. ҳам чанд сол пеш омада буди пеши ҳасбик, тур билакс масхара доштанд. алон бошад як ҳайбати туи онҳо ҳис карданд. ҳамин сабабаш чӣ тавр гуфтам, бо давлатои пешрафта ҳамкорӣ кард. дар видеои пешинаам ҳам гуфта будам ки ман вақте ки ман бо Европа ё ҳамватанон суҳбат мекунам, нигоҳ мекунам ки онҳо чӣ як иззат доранд, як бо тоҷик буданашон эҳзор намекашанд. вале ки ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил, не ки ҳамватанони мо ки дар Россия ҳастанд, хорузор ҳастанд. агар ҳамин Абдурозиқ ҳам дар Россия мемонд, гражданствиам мегирифт, пулдорам мешуд, хонаам харида намешуд, чӣ тавр ки ба дигар ҳамватанон хона надоданд, ҳаққошон буд, не ки надоданд, Абдурозиқам ҳамхеле як таги лату кӯб мемонду, хонаашам намедоданд, гражданствиашам гирифта аннулировать мекарданд, як қадр пайдо намекард. барои ҳамин Россия ҷои мо нест. Россия як кӯрнамак ҳаст ки дар хизмате ки мо мекунем, иқа союзники ҳастем, як шукрам намегӯяд, як нобарор, як касофат, як наҳс ҳаст ки Россия ҳар вақте ки мо бо Россия ҳастем, қафомонда як ханкуби уршунагум. барои ҳамин як саҳна, машааллоҳ, қандата зан Абдуразоқ, қандата зан ки ту ҳамин мартаба ба рафта расидӣ. мо фахр мекунем ки як ҳамватани мо ҳамин қадар рафта расид ки ментои Русия дар пешаш зону зада шарикоша шамбушоӣ мекунанд. қандата зан. валекин ин ба дигар ҳамватанони мо ҳам дарс аст. дар Россия, бо Россия шумо пеш намеравед. Россия як наҳс аст ки шумо бо он наоборот қафомонда мешавед. ҳамин чанд рӯз пеш Рустами Эмомалиам ба Россия пеш Путин рафт. ин иштибоҳи хеле хеле калон аст. охир ҳамин чӣ тавр ки гуфтам, саҳнаи Абдурозиқ дарс аст ки бо Россия давлати мо пеш намеравад. Россия як наҳсе ҳаст ки фақат давлати моро дар бутулоқ меғотонад. бароям аз ин Россия рӯ гардонданд дар кор. ва мисоли дигар ҳамин Сурия. вақте ки Россия таги лағат зада пеш кард, нигоҳ кунед давлати чӣ пешрафта шуда истодааст. рӯз аз рӯз давлати пешрафта шуда истодааст. ҳамин сабабе ки дар вақти низоми пешина қафо монда буд, сабабаш ҳамин Россия Эрон буд. барои ҳамин даст кашен на Россия, наравен Россия, ё одамое ки бизнес доранд дар Россия, ягон умед накунем ки ин Россия оянда надорад. ва инчунин мисол ки гуфтам Абдурозиқ ё дигар ҳастанд ки бо давлатои пешрафта ҳамкорӣ мекунанд, ҳеҷ гоҳ ё пули туя фиреб намекунанд, ҳеҷ гоҳ туя намегӯянд тоҷик сеюм чорум сорта ё дур аманшин, ин гапҳо намегӯянд. бовар кунед, машааллоҳ, қандата зан Абдурозиқ, тонистӣ. лекин миллионҳо ҳамватанони мо дар фиреби ҳамин ваъдаи Русия ё дигар ҳастанд ки хорузор шуда гаштаанд. тамоми иззат ба дасти худованд ҳаст. пас иззатро аз худованд ҷӯед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.